ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله. سلام دوستان، خوش آمدید با کانال اویلوی ما. امیدوارم خانواده‌آباد و تنصیحت هستید. خیلی که میبینید آوازای من گرفتگی اهمیت ندید، برای که گریپ خانه ما همه گریپ است، کسل. و امروز ما برای آمدن اپم خدا خواهد از کازان میبیاید تیاری دیده ایستادیم. تورت من پخته ایستادم، خیلی که میبینید. و باز چی ها تیار میکنم، با من باشید.
дар ин ҷо рӯзи дигар аст ва мо меҳмонҳоро ба тамошои шаҳри Новосибирск баровардем. ин ҷо Сибирский мол аст ва магазин кари. дар ин ҷо хеле ки яхеле шумо медонед, агар дуто пойафзолгирӣ сеюмаш падарка медиҳад ва сумкаҳо ҳам ҳаминчунин, агар дуто сумка гирифтӣ сеюмаш падарка мешавад. лекин рости гап нархҳояшам ҳам қимат ҳаст, ҳам арзон. он чизое ки нағз аст бо сифатҳои нағз албатта қиматтар ҳастанд ва шарфош бошад 300-400 қимат нестанд. ва боз оҳиста оҳиста тамошо кардем. Сибирский мол, Ашан, як-ду чизи даркориро гирифтем ва ба хона рафтем. рости гап ба Ашан рафтем, як миясарубка гирифтанӣ будем, дидем 2000 чансад буд. Бозгашта гуфтем як бор хаде неэсам бинем. баъд онҷоро дидем 7000 чансаде буд. ҳамон як фирма, як сохт, як ранг. ман намедонам фарқияташ дар чӣ бошад. мо он қадар фарқият надидем, рости гап он қадар фарқияташро надидем, лекин дидем ки нархаш фарқияти аз замин то осмонро дорад, фарқияти беҳад бисёр дорад. намедонам вай качестваш ягон хел бошад ё ин ки не, инашро ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, лекин чӣ хеле ки ман гуфтам яхеланд. боз як чизи дигарро гуфтаниам ки шоколадҳои Ашан нисбат ба лента қимматтар будаанд. биёед ҳамроҳ давоми Сибирский молро тамошо мекунем.
قشنگ анамихел сосискаҳои халял дидем ва чандто гирифтем, то ин ки маззаашро бинем чӣ хел аст. хайр дӯстон, бо ҳамин видеои имрӯзаи ман ба охир мерасад. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. агар видеоҳои мо ба шумо писанд омада бошад, лайк мондан ва поделиться карданро фаромӯш насозед.